ҳодисаи бисёр зебои табиат тантанаи сайёраҳо мебошад. ин ҷойгиршавии махсуси 5 сайёраи системаи офтобӣ мебошад: уторид, миррих, зуҳра, муштарӣ ва зуҳал. вақте ки онҳо ба ҳамдигар наздик мешаванд ва дар осмони замин дар як хат ба назар мерасанд. тантанаи хурд бо иштироки 4 сайёра кам ба вуҷуд меояд, аммо тантана бо иштироки 3 сайёра ҳар сол ё ҳатто 2 бор дар як сол мушоҳида кардан мумкин аст. шояд чунин мансуба низ мумкин бошад, вақте ки ҳамаи сайёраҳо дар як тараф аз офтоб саф ороянд. тантанаи наздиктарини сайёраҳо фақат баъди 170 сол иттифоқ меафтад.